زادروزی تو مبارک زادروزی تو مبارک. майли ман иқрор мешавам солҳои хиро камада солҳои хуб набуд. ба саломатии ҳар яктаи шумо. ман хеле харсандам ки шумо дар бари маен. я орзу кун. ҷаноби далер ай световин. значит маълум мешавад коротон ки ин кинои дедпул бо сар шуда аётон набурорен. ин кино барои калоное. ҷаноби Дедпул, вақте ту беҳуш будӣ чиё карде сабдӣ? ки ман вообще-то беҳуш набудам. шумо киен ва барои чӣ ман дар ҷоям? рафтем. Дедпул